Ҳоли рӯзе мешавад, ки ту бачаи бадавлат мешавӣ. Мо аз ту умед дорем, хоҳараку додаракат аз ту умед доранд. Бачаҷон, бачаҷони ман, гиря накун, ту мардӣ. Ҳоло калон мешавӣ, рӯзе мешавад, ки соҳиби давлат мешавӣ. Баъд ана ин туфлиҳои дорӣ ку, бачаҷони ман, ҳеҷ гоҳ фаромӯш накун, ки кӣ будию кӣ шудӣ. Фаҳмо, бачаҷони ман? Оҳ, мемурум дар ин бачаи хушрӯм. Мо ҳам модар ҳастем, кӯшиш мекунем, ки ба монанди шумо чунин фарзанд тарбият кунем. Саломат бошен. Обод бошед. Анамин хел сир дорад пойафзолои мо. Ҳар вақтое мо аз дари утоқ медароем, ба ин пойафзоло нигоҳ мекунем. Мо ҳаракат мекунем, ки аз ёд набарорем, ки мо кӣ будему кӣ шудем.